ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу ба кулли мардуми ғариб ва кулли мардуми хайрхоҳои бародарои азиз ки то имрӯз қатъимон ҳастем ва бовар мекунем ҳар як мардума рафта сиёмка мекунем, ёрдам мекунем. Ҳаматон 10,000 раҳмати калон ки дар бармон ҳастем ва имрӯзам ба мисли пештаро имрӯз омадем акаи Зубайдулло мақсад бемории шуш ҳастай ва қафаси синаҳошам уже парда гирифта барои ин бояд ки лечение кунад. Агар ки лечение кунад бояд ки оператсия кунад. Барои ҳамин бародарои азиз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ози худаш мефаҳмона агар имкониятон бошад 1 рубла 100 рубла чанд ки метонен картаи ака хичаи картаи ака худаш Расулов Зубайдулло мебарем картаи хичаи номерои экран даёри номерои хичи ака хичи ҳама чи хичи акара фақат аз шумо хоҳиш ки ёрдам кунакара имрӯз дар масалан шаҳри Москва ғарибида тоқанаи муношаози ака бо худаш касалиша бемориша мефаҳмона уже ами шиками ака уже чи гирифтаги об гирифтаги ма даҷа сурато бромадан мегирам мебинед ҳамаша хитон ози ака як сухан мекуна бо мефаҳмонатон кажон ки як фаҳму мардуми ғариба. Ассалому алейкум ва тамоми мусулмонон саломи худро мерасонам. ҳозир дар дучори маҷбур шудам, дар дучори мушкил шудам. Касали шуш 2 моҳ шуд касали шуш шудам. Шикамам об гирифтааст. ҳуҷҷатое ки больницаи Москва супордем, ҳамаи ҳуҷҷатҳо дар даст май. аҳволам камтарак бад дучор шудам. агар имконият бошад аз шумо хоҳиш талаб илтиҷо мекунам, падаро, модаро, хоҳаро, додаро, аз шумо хоҳиши калон мекунам. илтимос ба ман тавонед агар ягон кӯмаки худро тавонед ёрдам кунед. ҳозир аҳволи ман дучор қимтарак, ҳам шикамам об гирифта, ҳам пушти ҳарқам сиёҳ шудастай. намедонам барои ҳамин пеш шумо муроҷиат кардам, аз шумо илтиҷо мекунам, маҷбур шудам, зӯрам омадай ёрдами худро расонед. агар тавонед, агар натавонед дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, дар ҳаққи мо дуо гӯед ки мушкилимон осон гардад. раҳмати калон бародарои муъмину мусулмон. бародари азиз мақсад акара хайр диден ҳама бо худаш фаҳмонда илтимос ҳамата хоҳиш кадоме ки камтарак чи мекунед номерои ҳам зубиятман мемонам ҳам номероша мемонам акара занг мезанед кадомед ки мақсад чи боида дар Москва шаҳри Москва дай меён ай пеш бо мебинед ай метро қадур нест. бародари кадомед ки агар омада акара пеш дидан хоҳед як қадам роҳ ай метро мебиёед қариб акара бо ай пеш мебинед хайрои худтонам мерасонед. худованд ҳамата нигоҳбон боша ва хайрое ки мекунед худованд дар номаи амалотон нависта гардона. ҳама вақт дар ҳаққи ака дуо кунед ки худованд хайр тезтарак шифо ёбаду тезтарак ба по хезаду бо ай паи зиндагиша ки якам бениҳоят қарзо мақсади қоғозшо дидем ай банку барои лечение кардан қарз кардаги Тоҷикистон ҷо барои ҳама каса дастгирӣ мекунем. худованд ҳамата нигоҳбон боша. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.